масъалаҳои мубрами рушди ба ҳисобгирӣ, муҳосибӣ, таҳлил, аудит, андозбандӣ, назорати давлатии молиявӣ, таҳдидҳои муосир ва самтҳои рушд. таҳти ҳамин унвон дар донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон ҳамоиши сеюми байналмилалии илмӣ амалӣ баргузор гардид. дар чорабинӣ олимон, коршиносон, таҳлилгарон ва намояндагони муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ аз ҷумҳурии Ӯзбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон ва Федератсияи Русия иштирок намуданд. таъкид гардид ки бо ташаббус ва дастгириҳои бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба таҳкими низоми ба ҳисобгирӣ, муҳосибӣ, таҳлил, аудит, андозбандӣ ва назорати давлатии молиявӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуда, таъмини шаффофияти равандҳои молиявӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ маҳсуб меёбад. мақсад аз баргузор намудани ин конференсия пайваст намудани илм ба истеҳсолот мебошад. донишҷӯёну муҳаққиқони ҷавон метавонанд аз маърузаҳо истифода баранд ва дар корҳои таҳқиқотии худ ва илми ба ҳисобгирӣ, муҳосибиро пеш баранд ва чуноне ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат дар паёми навбатиашон қайд намуданд ки ҳарчи зудтар бояд тамоми корхонау муассисаҳо ба стандартҳои байналмилалии ҳисоботи молиявӣ гузаранд ва ин барои ҳарчи зудтар гузаштани корхонаҳо ва татбиқи стандартҳо дар корхонаҳо як равияи хуб мебошад. ҳамоиши мазкур бо мақсади баррасии масъалаҳои мубрами рушди ба ҳисобгирӣ, муҳосибӣ, таҳлил, аудит, андозбандӣ ва назорати давлатии молиявӣ, таҳдидҳои муосир ва самтҳои рушди соҳа баргузор шуда, барои муаррифии натиҷаҳои таҳқиқоти илмӣ, табодули таҷриба ва ҳалли мушкилоти соҳа имконияти мусоид фароҳам меорад. дар доираи барномаи пленарии конференсия тариқи маҷозӣ олимону коршиносони варзидаи ватанию хориҷӣ бо маърузаҳо баромад намуданд. дар хотима байни иштирокчиёни ҳамоиш суолу ҷавоб, мубодилаи афкор ва муҳокимаи маърузаҳо сурат гирифт.